Ба барномаи хабарӣ хуш омадед. Инҷо студияи марказии Радиои Озодист ва имрӯз 11 октябр атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Раиси ҷумҳури Тоҷикистон барои ширкат дар ҷаласаи сарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Туркманистон рафт ва бо президенти Қирғизистон масоили марзиро баҳс намуд. Мавсими даъват ё давраи облава. Баъзе сокинон мегӯянд, фарзандони онҳоро бе пешниҳоди даъватнома бо шеваи дағал ва аз дохили хона ба хизмат бурдаанд. Я таи пом, я касаи пом, ду касаи дастом бурдану сифридан. Маам келину ваз кард. Холама давление зад, гу холам касала, биё духтур барем. Ҳама се мошин суронда брафтан. Ва тағйироти ғайричашмдошт. Шартгузории иловагӣ дар сабти гринкорти Амрико зоҳиран довталабони иштирок дар ин лотареяро кам кардааст. Шумораи ками нафароне ҳастанд, ки шиносномаи хориҷӣ доранд бо худ. Фикр мекунам, аз ҳамин хотир аст, ки мардум нисбат ба соли қаблӣ камтар аст. Имрӯз дар Ишқободи Туркманистон сарони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои ширкат дар ҷаласаи Шӯрои раҳбарони ин созмон ҷамъ шуданд. Иттиҳоди давлатҳои мустақил соли 1991 баъди пош хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ таъсис шуда, то имрӯз ба узвияти он дар Ҷумҳурии Шӯравии собиқ, аз ҷумла Тоҷикистон, шомил мебошанд. Сарони давлатҳо ҳар сол дар яке аз кишварҳои узв ба ҳам меоянд ва ҳамкориҳоро матраҳ мекунанд. Президенти Тоҷикистон имрӯз дар ҳошияи ҷаласа бо раҳбари Қирғизистон мавзӯи марзро баррасӣ намудааст. Ҷузъиёт дар гузориши Абдулло Ашуров. Эмомалӣ Раҳмон бо як сафари корӣ ва бо ҳадафи ширкат дар ҷаласаи сарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Туркманистон сафар кард. Ҷаласаи Шӯрои сарони кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил имрӯз, 11 октябр, дар шаҳри Ишқобод баргузор шуд. Ба иттилои расмии котиботи Иттиҳоди давлатҳои мустақил, дар ҷаласаи президентони кишварҳои узви ин созмон эъломияи ҳамкориҳои стратегии иқтисодӣ ва барномаи ҳамкорӣ дар самти мубориза бо терроризм ва дигар зуҳуроти ифротгароӣ имзо шуд. Инчунин раҳбарии даврии ин созмон ба Ӯзбекистон гузашт. Президент Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ин ҷаласа бо президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, Игор Дадон, президенти Молдова, ва Сооронбой Ҷейнбеков, ҳамтои қирғизи худ, дар шаҳри Ашхобод дидору мулоқот дошт. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон мегӯяд, дар ин мулоқот ҷонибҳо ҷиҳати ҳалли ҳарчи зудтари масъалаҳои марбут ба сарҳади давлатӣ гуфтугӯ доштанд. Президент Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамтои қирғизи худ пешниҳод кардааст, ки лоиҳаи созишномаи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон, ки бо ду ҷониб мувофиқа шудааст, ба имзо расонида шавад. Президентҳо дар ин вохӯрӣ азми худ дар робита ба ҳалли зудраси масъалаҳои марбут ба сарҳади ду кишварро баён карданд. Таъкиди президентҳо бар сари ҳалли масъалаи сарҳад дар ҳолест, ки бар асари номуайян будани қисмате аз марзи ду кишвар миёни сокинони ду ҷониб гоҳо задухӯрд сар мезанад. Дар мавзеи Овчиқалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон шаби 16 сентябри имсол миёни марзбонони ду кишвар муноқиша рух дод ва аз ҳар ду ҷониб чандин нафар куштаву захмӣ бар ҷой гузошт. Тоҷикистону Қирғизистон 976 километр марз доранд, ки то кунун 504 километри он муайян ва аломатгузорӣ шудааст. Аз шурӯи мавсими тирамоҳии даъват ба хизмат дар Тоҷикистон ҳанӯз 2 ҳафта нагузаштааст, аммо баъзе минтақаҳо аллакай аз иҷрои пурраи нақшаи даъват хабар доданд. Дар Тоҷикистон ҳар мавсими даъватро сокинон ба истилоҳи дигар давраи облава ном мебаранд. Ҳарчанд мақомот пайваста мегӯянд, ки ҷалби иҷборӣ истифода намешавад, вале ҳодисаҳои алоҳида баръакси ин гуфтаҳост. Ҳар бор ҳолатҳои аз кӯчаву хона ва нақлиёт боздошт намудану иҷборан ҷалб кардани наваскарон ба артиш расонаӣ мешавад. Гоҳо пайвандонро ҳатто дар ҷараён намегузоранд, ки фарзанди онҳоро ба қисми ҳарбӣ сафарбар карданд. Гузориши телевизиони «Настоящее время» дар ин бораро дар тақдими Муъмин Аҳмадӣ тамошо мекунем. Писари Сайфура Расулова Холмуҳаммад Мирзоевро 7 октябр аз дохили хона ба хизмат бурданд. Ба нақли ин зан, чанд тан аз намояндагони милисаву мақомот, ки либоси мулкӣ доштанд, ба ҳавлӣ ба зур даромада, ба вақти бурдани писараш низ ба ин модар ҳеҷ санадеро нишон надоданд. Мо намегирезондем ваям, чунки чӣ наомада буд, повестка омадагӣ набуд. Писари мада мада як повестка доданд барои бачам. Бачам дар Россия буд. Вайда ман Билетша ксерокопия кардагӣ мондагиюм я. Кормандони мақомот ва милиса ба ҳангоми боздошти писари Сайфурат дар нисбати ҷавон ва модари ӯ аз зур истифода кардаанд. Я таи пом, я касаи пом, ду касаи дастом бурдану суфридан. Маам келину ваз кард. Холама давление зад, гу холам касала, биё духтур барем. Ҳама се мошин суронда рафтан. Тибқи қонун, набираи Сангимо Ҳусейнова Муҳаммад бояд ба хизмат ҷалб нашавад. Ин ҷавон падару модар надорад ва саробони бибиаш маҳсуб мешавад. Муҳаммадро ба ҳангоми кор дар яке аз сохтмонҳо ба артиш бурданд. Рӯз ба ман рафтам, бачам ба гиря карда, гиря кардам, давидам, дарошона задам, гуфтум, ки ира набарен, ин ҳа дар кимин мефуратона. Гуфтум, ма ин дар кимин тоҷа бигирен, ин кӯдака бибинен. Гуфтум, ки комиссариято гуфт, ки надаҳан дарда места тахрайни кам мегум дараҳои хайма ақланам кӯдака бинам. Ҷалби иҷборӣ ва ё ба истилоҳи дигар аз роҳи дуздидани одамону ба хизмати ҳарбӣ маҷбур кардани онҳо ғайриқонунӣ ва нақзи рӯйрости ҳуқуқи инсон маҳсуб мешавад. Онҳое ки аз хидмат саркашӣ мекунанд ва баъди гирифтани ду даъватнома ба комиссарият ҳозир намешаванд, бояд дар додгоҳ муҳокима шаванд, на ин ки ба артиш бурда шаванд. Дар Вазорати дифоъ мегӯянд, ҷараёни ҷалби даъватшавандаҳо назорат мешавад. Мақомотҳои иҷроия раисони комиссияи даъватӣ шаҳр ноҳияҳо ҷамоатҳо ва ё ба ҳайси раисони комиссияи даъватианд. Аммо яке аз ҷузъиётҳое ки кӯмаккунанда зиёда не, не, мо ҳамин 10 рӯзаро ҷамъбаст кунем, 10 рӯза ба 10 рӯза ҷамъбаст мекунем. Маъмулан аблава аз тарафи афроде сурат мегирад, ки либоси мулкӣ доранд. Аз ин хотир муттаҳам кардани каси алоҳидаро дар нақзи қонун мушкил аст. Аммо бо эҳтимоли зиёд дар Вазорати мудофиа аз шеваи даъвати наваскарон огоҳӣ доранд. Председателем призывной комиссии. Раиси комиссияи даъват муовини раиси шаҳр ва ё вилоят мебошад. Муовини ӯ комиссари ҳарбии шаҳр ва ё вилоят мешавад. Комиссар города, района. Ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқи инсон, сол то сол шикояти волидон дар мавриди рабудани ғайриқонунии фарзандони онҳо барои хизмат дар артиш кам мешавад. Ҳоло сокинон бештар аз он шикоят мекунанд, ки комиссияҳои даъват ба наздикони муҳоҷирон фишор оварда, онҳоро маҷбур мекунанд ба таври хаттӣ кафолат бидиҳанд, ки пайвандонашонро барои хизмат кардан ба ватан бармегардонанд. Ҳоло волидайн аз мо мепурсанд, ки агар писаронашон ба ҳангоми мавсими даъват дар берун аз кишвар қарор доранд, ба онҳо ҷавобгарии ҷиноятӣ таҳдид мекунад ё не. Солҳои зиёд дар Тоҷикистон нақшаҳои даъват ба артиш пеш аз муҳлат иҷро мешаванд. Ин навбат низ то поёни моҳ ҳанӯз 3 ҳафтаи дигар аст ва баъзе комиссариятҳо аллакай дар бораи иҷро шудани нақша гузориш додаанд. Барои мисол, дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон даъват ба поён расидааст. Ин нишондиҳандаи баланд аз чӣ вобаста аст, маълум нест. Зимнан, Раёсати Вазорати умури дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо нашри як изҳорот ҳодисаи марги як корманди комиссариати ҳарбии ин вилоятро шарҳ дод. Аз рӯзи 9 октябр ба ин тараф дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабаре чарх мезанад, ки корманди комиссариати ҳарбии вилоят Расул Азимшоев аз сӯи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба ҳалокат расонида шуда ва ҷасадаш ба дарёи Панҷ андохта шудааст. Дар изҳороти Раёсати умури дохилии Бадахшон, ки рӯзи 11 октябр дар саҳифаи Фейсбуки мақомоти ин вилоят ба нашр расид, гуфта мешавад, ки Расул Азимшоев бинобар ҷанҷолҳои хонаводагӣ зери фишор қарор дошт ва бинобар ҳамин тариқи худкушӣ худро ба дарёи Панҷ андохтааст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Дирӯз ду соҳибкори зодаи Иттиҳоди Шӯравӣ, ки эҳтимолан бо вакили Доналд Трамп ҳамкорӣ доштанд, боздошт шуданд. Тафсилоти айбнома эълон нашудааст, вале тахмин мешавад, ки боздошти онҳо мустақиман бо ҷанҷоли ахири Украина бо Доналд Трамп иртибот дорад. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. Igor Fruman and two co-defendants. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ду соҳибкори зодаи Иттиҳоди Шӯравӣ бо айбномаи поймол намудани чорчӯби сармоягузории интихобот ҳабс шудаанд. Зодаи Украина Лев Парнас ва зодаи Беларус Игор Фруман бо ҳуқуқшиноси хусусии президент Доналд Трамп Руди Ҷулиани рақибони сиёсии президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро таҳқиқ мекарданд. Рӯзи панҷшанбе додситони минтақаи Манҳеттани Ню Йорк гуфт, ки ду соҳибкор бо тарҳрезии тавтиа, изҳороти қалбакӣ ба Комиссияи федералии интихобот ва тағйир додани ҳисобот муттаҳам мебошанд. Ба қавли додситонӣ, ду соҳибкори боздоштшуда мехостанд пинҳонӣ пулҳои хориҷиро Ба довталабони курсиҳои ҳукумати федералӣ ва аёлат интиқол диҳанд. Барномаи таҳқиқи ҷинояткории муназзам ва фасод тахмин кардааст, ки онҳо дар соли 2018 пули хориҷӣ ба маблағи 576 ҳазор долларро аз номи худ ба дастгирии маъракаҳои мухталифи довталабҳои ҳизби ҳокими ҷумҳурихоҳи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ирсол кардаанд. Дар идомаи мавзӯи Амрико, Департаменти давлатии Амрико ҳафтаи гузашта дар бораи оғози сабти номҳо барои иштирок дар барномаи Гринкорд дар соли 2021 хабар дод. Чунин имконият то 5 ноябр идома мекунад. Аз довталабоне, ки хоҳиши сабти номро доранд, даъват шудааст, ки то рӯзи охирон мунтазир нашаванд. Бурди Гринкорд шонси зиндагии қонунӣ дар Амрико, имкони кору таҳсил ва дарёфти шаҳрвандии ин давлатро фароҳам меорад. Тибқи ҳисобҳо, довталабони ширкат дар ин лотарея аз Тоҷикистон соли ба даҳҳо ҳазор нафар мерасад. Аммо таври Шодмони Ятим ва Зарангези Наврӯзшо мегӯянд, зоҳиран имсол як тағйироте дар барномаи Гринкорд тоҷикистониҳоро ғофилгир кардааст. Дар ин шабу рӯз, ки имкони бурд кардани лотареяи Гринкорд ё корти сабзи Амрико аст, дар Тоҷикистон ҳам бисёриҳо мехоҳанд толеи худро бисанҷанд. Аммо имсол як тағйирот дар барномаи Гринкорд навбати одамонро дар рӯзҳои аввал дар нуқтаҳои сабти Гринкорти Душанбе кам кардааст. Онҳое, ки ҳамасола барои пур кардани Гринкорт ба сокинон дар ивази маблағ кӯмак мерасонанд, мегӯянд, солҳои қабл дар як рӯз то 70 нафар муроҷиат мекарданд. Ҳоло теъдоди онҳое, ки барои пур кардани Гринкорт меоянд, ба маротиб кам шудааст. Имсол қайди Гринкорт танҳо бо шиносномаи хориҷӣ сурат мегирад. Сафорати Амрико ҳам дар як эълони расмӣ аз довталабон хост, анкетаҳои Гринкордро бо шиносномаи хориҷӣ пур кунанд. Дар солҳои қаблӣ ҳатто аз ноҳияҳо ва деҳҳои дурдаст ҳам мардум барои иштирок дар ҳамин лотарея меомаданд. Имсол нисбат ба солҳои қаблӣ хеле кам аст. Шумораи ками нафароне ҳастанд, ки шиносномаи хориҷӣ доранд бо худ. Фикр мекунам, аз ҳамин хотир аст, ки мардум нисбат ба солҳои қаблӣ камтар аст. Барои гирифтани шиносномаи хориҷӣ ҳудуди 1000 сомонӣ ва дасти кам 3 ҳафта сарф мешавад. Аксари сокинон, ки солҳои пеш бидуни ягон мушкил бо шиносномаи дохилӣ Гринкорт пур мекарданд, мегӯянд, ин талаботи нав барояшон ғайричашмдошт буд. Ҳозир мегӯянд, ки паспорти хориҷӣ постоянно меози, ҳозир биромадааст, ки паспорти хориҷӣ мушкил аст. Охир надорем маблағе, ки сувай кунем мо мақсад. Иёлоти Муттаҳида соле барои 50 ҳазор нафар дар саросари дунё имкони дарёфти ҳаққи иқомату кор дар ин кишварро тавассути корти сабз фароҳам меорад. Бештари довталабони Гринкорт аз Тоҷикистон аксаран ҷавонон ҳастанд. Хоҳиши зиндагии шоиста ва сафар ба кишварҳои орзуҳо бештари ҷавононро ба пур кардани аризаи Гринкорт водор мекунад. Як сол пеш карда будам, нагузаштам, баъд 2 сол шуд, мекунам, нест. Чӣ умед доред имсол? Намедонам, гузашт, гузашт, нагузашт, боз ягон сол, ягон. Нагузаштам, месупоред ба солҳои дигар, яъне ноумед намешавед ё мешавед дигар? Намедонам, мебинам соли оянда. Барои чӣ мехоҳед, ки Амрико равед? Албатта, кор, таҳсил бисёр, ҳар кас як умед дорад. Зиндагӣ, бале, албатта, дар баъди аввал аст. Ҳар сол ба ҳисоби миёна тавассути лотареяи Гринкорт беш аз 500 нафар аз Тоҷикистон ҳам барандаи ин лотарея шуда ба Амрико мекӯчанд. Таҳлилгарон мегӯянд, солҳои ахир шумори онҳое, ки бо ҳадафи кору зиндагии беҳтар мехоҳанд кишварро тарк кунанд, рӯ ба афзоиш овардааст. Ҳарчанд омори дақиқе дар ин бора нашр нашудааст, аз рӯи арзёбиҳои пажӯҳишӣ дар солҳои ахир на кам аз 2 миллион тоҷикистонӣ бо нияти зиндагиву кор кишварро тарк кардаанд. Шодмон Ятим, Зарангези Наврӯзшоҳ, Озодӣ, Душанбе. Ва дар Тоҷикистон тарҳе омода шудааст, ки бар пояи он таваҷҷӯҳ кардан ба мансубияти миллӣ, нажодӣ, ҷинсӣ, забонӣ, эътиқоди динӣ ва вазъи иҷтимоии довталабони кор дар идораҳои давлатӣ мамнӯъ хоҳад буд. Дар Тоҷикистон тибқи иттилои расмӣ наздики 19 ҳазор хидматчии давлатӣ фаъолият мекунанд. Фурсате, ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Ахбори тозаро то нашри барномаи навбатӣ, бинандагони азиз, аз вебсайти Радиои Озодӣ пайдо ва мутолиа кунед. Гузоришҳои ҷолиб дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб ҳамоно дастрас хоҳад буд. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хидмати шумо азизон қарор доранд. Ман шуморо дар ҳафтаи нав мунтазир мешавам. То мулоқоти навбатӣ, худо нигаҳдор.